алайкум бародарон. Имрӯз мо дар ноҳияи Шаҳртӯз дар бозори Инном қарор дорем. Ассалому алайкум ака-окалар. Мана бугун biz ноҳияи Шаҳртӯз Инном бозорга и каравто бародарони азиз барои закасне тайёр мекунем. 3.5 азор. Инаи 3.5 азора, уш боша 4.5 азор. Бунуси 3,5 мин, бунуси 4,5 мин ака-окалар. қалам бурустан қилинган, бурусои ғавз катикадага бародарони азиз. Иш кандакорӣ дора. Ай интернет чӣ хеле сурат биёрен, мо ҳам хеле тайёр карда метиҳем. Як каравот не, чизе ки хоҳем тайёр карда метиҳем бародарони азиз. Интернеттан нима сурат көрсаларин, об кисаларин, biz shunga qarab tayyorlab beramiz. Faqat karavot emas, aka-ukalar. Deytizki бародарони азиз, инаш 1800 сумай. Бу 1800 сум aka-ukalar. Mana bu ham 1800. 3 ta narsa, ikkita stol, bitta parta. Ish ham 1800 сумай бародарони азиз. 2 столу, 1 parta. Баъд иш бо чиш ҳасте ки қати брусои чӣ мекуна, ғавз мекуна, калон брус, калон поча. Навардарам. Диги калон каравото боша. Чӣ ҳам дора? Даставка ҳам дора бародарони азиз. Бу катта каравото боса, даставкаси ҳам ичида aka-ukalar. Кимга керак боса, муроҷиат қиласizlar. Номер телефон қӯямиз aka-ukalar. Кида ки дар кор боша бародарон, номер телефон меонем, ба ҳамон номери телефон занг мезанем, муроҷиат мекунем. Барои дастгирии раҳмат, ҳама лайк, подписка монад. Илтимос, мо ҳам як баландтар шавем, просмотри зиёдтар гирем бародарони азиз. Ба ҳама раҳмат.